Салом алайкум, дӯстони азиз. Рӯзи ҷумъа муборак. Имрӯз 22 май. Мо омадем молбозори Регар, бозори Пахтобод. Имрӯз барои шумо фақат говҳои гусаладорро навор гирифта ба шумо пешкаш мекунам. Курси имрӯза 1000 рубл 144 сомон баробар аст. Дӯстони азиз, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, хона, замин, мошин, номер дар рӯи экран ба мо роӣ кунед. Дар канал реклама ройгон аст. Видео маъқул бошад, лайк монед, видеоро то охир тамоша кунед, дар канал меҳмон бошед, обуна шавед. Марҳамат, мо шумо якҷоя рафтаем. Мега бозор. Лучший обзор. Xo'sh bo'lsin. 8350 сум савдо шуд. 8350 савдо шуд. Ҳафта шир дошта. 6500 бозор карда шуда. 9000 сомон мега. Суту қандай буни? Чорта шир дошта. Чандимзой? Якумзой будааст. Нара бачаш? Бачаш ғуноҷин. Якумзой. Чорта шир дошта. Бача бача 9000 сомон. Чандимзой? Панҷум. Панҷумзой будааст ина. Бачаш нара? Мода. Мода будааст. Шир чандта дорад? Бигӯй ҳафта шашта дорад. Шаш ҳафта шир дошта. Бозор ягон чи накарда соли? 8000 сомон. Бозор нечи пул қилdi? Бозор 71. 8000 сомон, бозор 7150 сум кардааст. Сути қандай ака буни? Бачаш ғуноҷин будааст. Сути қандай? 6 ҳафта шир дошта. Ин очабаша савдо шуд. 6350 сум. Чоримзой будааст, бо чормоҳа боғоз буда. 6 ҳафта шир дошта. Бачаш ғуноҷин. Ина 8500 сум будааст. Бозор чанд сум кард? 7400 бозор кардааст. Бачаш буқа, нар будааст бачаш. Чандта шир дорад? 5 литр шир дошта. Бачаш буқа, 5та шир дошта. Сиёла қашқа будааст очаш. Инаш 8000 сомон. Бозор чанд кард? 7200 сум кардааст. 6 литр шир дошта. Бачаш ғуноҷин будааст. 6та шир дошта. 1030 сомон савдо шудааст, гирифтааст. Ина бозор 6500 сум кардааст, 8000 сомон мегӯяд. Бачаш ғуноҷин. Чандимзой нечинчи болasi bu? Чор панҷта шир дошта. Гову калон 13000 сомон мегӯяд. Бозор нечи қил? 10700 сум бозор кардааст. Суту қанча бу? Нечинчи болasi? Ана дуюмзой 13-14 литр шир дошта. Гову калон. 14,000 сомон. Бозор 11,000 кардан бозор. 11,000 сомон бозор кардааст. Чандум зой? 14. Чанд та шир дорад? 12 та шир дорад. 12 литр шир дошта. Чандум зой? Сеюм зой, на 12 та шир дошта. Бачаш гуноҷи мода. Гов калон сиёла 17,000 сомон. Бозор 15,000 сомон кардааст. Шир чандта дорад ин? 10 литр шир дошта. Чандум зой? Якум зой. Бачаш гуноҷин, а? Бачаш гуноҷин. Якум зой будааст ин. Гов хушрӯ калон. Гов нағз буда ин. Ин чанд рӯза бачаш? Як моҳа будааст бачаш. Гусолаш як моҳа. Ина бачаш, боз очаша нишон медиҳем. Бачаш мода. Ина гов калон, ина очаш 17,000 сомон. Бозор 15,000 сомон кардааст. Соҳибаш мегӯяд 15 та шир дорад. Гов калон. Гов ина хушрӯ. Бачаш 20 рӯза будааст. Бо якта гов нағз 15,000 сомон мегӯяд. Бозор 12,500 сом кардааст. Бачаш нара бачаш? Модар гуноҷин будааст. Чанд рӯза ин? 10 рӯза будааст. Чандум зой? Сеюм зой. Ина очаш. Очаш ина 10 литр шир дошта. Гов инам нағз. Барои хона гов нағз накин. Дӯстон азиз, гов калон сиёла 20,000 сомон. Бозор 17,000 сомон кардааст. 12 литр шир дошта. Якум зой. Бачаш буқа буда нар. Бачаш як моҳа. Буқа 8,000 сомон мегӯяд. Бозор 6,500 кардааст. 4 литр шир дошта, дуюм зой 6,500 сом бозор кардааст. Бачаш буқа. Гов калон фурӯхта шудааст 8,700 сом. Шираш самоход буромадааст. 8 литр шир дошта. Ина бачаш. Бачаш буқа будааст сеюм зой. Сеюм зой будааст. Нечинчи баласы? Üçüncü balası. Ана сеюм зой. Ина мусулмон бе. Hani vay. 11,500 сом савдо шудааст. Соҳибинам оле. Як рӯза будааст. Көрада. Бачаш мода. Гуноҷин. Ина 10,000 сомон. Бозор накардааст ягон чиҳоли. 10,000 сомон мегӯяд. Нечта суту бо он? 6 литр шир дошта. Бачаш гуноҷин, а? Гуноҷин бачаш чандум зой? Якумзой будааст. Бачааш мода. You know, girl.